ассалому алайкум дӯстони азиз, мардам подписчикои канали Саудо ТВ. имрӯз 23 май 2026 сол дӯстон якчандта хона равон кардан, хонаҳои арзонро кардан. Ман монтаж мекунам, ҷобаҷо мекунам, дар бораш маълумот метам. гӯш кунем, баъдан хонаҳое ки маъқултон мешавад, рақамҳои соҳибхонаҳоро мегузорам, занг зан ба аз номи канали Саудо ТВ рафта бихарем бачаҳо азиз. Баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегузорам, чизе ки ҳастаи рӯй кунен. Ёки омада айпеш навор мекунем. Дар киҷо? Дар YouTube, дар TikTok, дар Instagram, Telegram, дар 4 YouTube канал. Ҳаракат мекунем ки ба зудӣ фурӯхта битем бачаҳо азиз. Чунки тамошобинон шумораш бисёрай, талаботи хонаҳои Саудо ТВ зиёд бачаҳо азиз. Навора шурӯъ мекунам. Дар видео лайк бонен, дар каналам подписатсия кунен. Ай киҷо хона дар корай нависен, комментария кунен. Худо хоҳад мо наворатон мекунем. Навора шурӯъ мекунем бачаҳо азиз. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим, иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одаме гуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтаринае ки мо ҳамроҳш кор мекунем. Дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бигӯм, ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Тоҷикистон баранд дӯстон. Ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. Гӯш кунен, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед бачаҳо азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. Агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ Telegram канал шудааги бачаҳо азиз, силкаш дар ҳами таги комментария. Ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон. Бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстони яка мега ассалому алайкум дӯстони азиз. Мо устоҳои профессионал ҳастем. устоҳои сантехник, электрик, абой, ламинат, кафел, подключ мекунем, метем мега. Занг занен либоиҷо мием. Рақамҳои ахираш 6063 WhatsApp да пайвастай аз номи канали Саудо ТВ Акада занг занен. Бачаҳо кадомитон ремонт карданиян, ина марамат профессионални устоҳо ҳастанд. дӯстон азиз, зиёда аст 10-15 сола стажи кори дӯстон. Ина марамат беҳтарин вариант бачаҳо, нархҳои арзон кор мекунанд, любой намуди ремонта мекунанд, метавон бачаҳо азиз. беҳтарин аква ҳастанд дӯстон азиз. мақсад ки дар хизмати шумо занг занен, акақати масъия кунен, кортона тамом кунем бачаҳо азиз. Ин ами рақамҳои 970 63 60 63 да занг занен. мақсад ҳатто омада хонаҳотона мисол ки ҷойда боша, агар як маслиҳат кунен, хулоса кортона ҳамроҳи Ака тамом кунем бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. аз шаҳри Ҳисор, аз деҳаи Уртабуз 3.5 сотиқ замин ду дар хона равон кардан ки плюс подвалам дора. 240 та нархаш. Срочна фурӯшӣ. Рақамҳои WhatsApp рӯи экрани шумо занг бизанед, масъия кунед. Калидор, баня, об, свет ҳаст, гирдаш маҳкам, мактаб дар наздикиш, масҷид дар наздикиш, шароитҳои сози зиндагӣ дӯстон. 240 та савдои соз дора. ина марамат дӯстон варианти беҳтаринай. ҳами территорияи шарора дӯстон Уртабуз гарайни ободшуда аст. чунки аз ами политехникум ба колхоз, аз колхоз ба шарора Уртабуз раҳо асфалт шидагиа дӯстон. ин тарафҳо оянда дора. марамат пака нархҳо арзонай. занг занен, рафта бинен, бигиренаш. бениҳоят варианти хуб барои харид кардан. яъне ки ту хона дора, тагш подвалай, 3.5 сотиқ замин, гирдаш маҳкам. занг зан, масъия кунем бачаҳо азиз.
дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ равонкардагӣ. Ана боз аз ноҳияи Фархори Уртабоз, ҳози ай ҳисори Уртабоз буд. Ана ака аз Фархори деҳаи Уртабоз, яъне ки маҳаллаи Уртабоз боз хона равон кардан, ки 3 дар хона ҳая, 7 сотиқ замин дора, 138,000 сомон нарх дорад дӯстон. Рақами дастӣ, рақами WhatsApp рӯи экрани шумо. Пеши заправкаҳои тор. Хона дорои 3 ҳуҷра мебошад. Як хонаи 7x4, ду хонаи 4x4, калидори 6.5 ба 3.60 мебошад. Хона аз дарун мега як рият хишт чиндагиай, як дулан смес бетон дора, як рес қум, 4000 ғишти дига дора. Падарка ба района 2.5 километр раҳай, мактаб, кирпичзавод, стройматериал, документҳо ҳамаш ҳастай. Таксиёшам мақсад дора. 138,000 нархи гарени зурай дӯстон. Успед кинем бигиренаш. дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хоб ноҳияи Ҷалолиддини, яъне ки ноҳияи чӣ меган, Бобоҷон Ғафуров бача бахшиша. хоб тарафҳои Сайҳун хонаи назди ҳавлигӣ 6 сотиха, ду комнатага 240,000 арзиш. Ина марамад ҷамъа деҳоти Додобои Холматов хонаи рақами 227, ду дар хона 6 сотиқ замин, ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳастай. Нархи зур 240 та, муомилааш қатъӣ дӯстон. дӯстон лайкҳоро монен. Ҳамин дидастен ки ҳар рӯза пай дар пай навор мекунем. Яъне ки талаботи хонаҳо зиёдай, мардам жда дора ки Саудо ТВ кай хона видео мекуна. яъне ки дӯстон бисёр ки равон кардан, бисёр ки қабул кардем, баъдан мо навор кардан мегирем дӯстон. Ба ҳам хотир ҳаракат кунем ки мисол ай шумо дастгирӣ шавад, далчи худо хоҳад хонаҳои арзон мешава. Ай ки ҷо хона дар кора комментария кунен, кадоми дора рӯӣ мекуна, бо реклама кардан мегирем бачаи азиз. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ боз. Ана шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора бо. ду комната 4 сотиқ замин 300,000 сомон. ду дар хонаи аднаскарни бо ремонти нав, падабой, канализатсия пайвастай, оби зеризаминӣ, кандагиай, свет проблеманесай, техпаспорт дора, гирди ҳавли заборай. Харидори аниқ боша савдо мекунем. Бо ҳаму мақсад бо ҳамому ҳоҷатхонаю ошхонаашам мекунем мега. Замин 3 сотиқ зиёдтарак, яъне ки 4 сотиқ қабул кунен. Сроша сумдаркор 300,000 бо муомила дорам. дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. Истиқлоли 3, ноҳияи Рӯдакӣ, нигоҳ мекунад Душанбера, 3 комната, 2.5 сотиқ замин, 400,000 сомон арзиш. Ремонтҳо кардаги хишроак тайёракай, ҷош ҷои ободай. Ина марамад дӯстон акадоме ки аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз Истиқлоли 3, ки ҳамин Истиқлол 3 ҳам дӯстон гарани ободай. хонатон дар коша рақамҳои 92 77 зангзам васияка бигиренаш. хонаҳо чӣ хеле бачаҳо, нарх наво маъқул шуд ё не? Комментария кунен. Фақат шумо комментария фикротонро комментария кунен, далчи навор шидан мегирад худо хоҳад. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. Истиқлоли 5, бози Истиқлол 3 буд, бо Истиқлол 5. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 3 комната, 2 сотиқ замин, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, Истиқлоли 5, 385,000 сомон нарх. Чӣ хел мебинен? хонаҳо ҳамаш дӯстон падабои кардагӣ тайёр, шпаклёвка, тирезаҳо баъзе часпондагӣ, дарошон часпондагӣ, таго стяжка, хоб сантехникиву, чӣ меган, электрикиву,
кардагӣ ман таҷуш бача азиз 385 та истиқлоли 5 ноҳияро ки шаҳри Душанбе занг занед масъякне бигиренаш. дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. яъне ки хонаи фурӯшӣ бо як дар хона, яъне ки 5 сотиқ замин, шаҳри Кӯлоб, қитъаи 6, 5 сотиқ заминай 50,000 сомон нарх дорад. Документош ҳам 100% мега. Телефон ва саврои экрани шумо зангзан бас кунед. яъне ки дар қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор дӯстон азиза аз амиҷа ба мактабу қараҳи нестай, яъне ки ова гузарондан ҳоли ҳуй накадиян азиза. хоб участка ҳамвор гирдаш барои забор бетон рехтагӣ тайёр аст азиз. 50,000 нарх бо худохоҳад савдо мешавад. ина дӯстон одамое ки замини арзон кофтесен варианти зурай дӯстон. Айдаст мақсад ки шанс айдаст натен. Документош қатъӣ шаҳри Кӯлоб қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор аз умид Савдо ТВ занг занед. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ астае ки секомната квартира дар этажи 5 80 квадрати метр консервный мега комбинат центр дар Конибодомай дӯстон азиз 375,000. Срочна фурӯшӣ сеҳуҷрага квартира хоб дар этажи 5 масоҳати 80 квадрат 375,000 бо савдоту рақамҳои 6338 аз мо зангза пурсонши бачо. яъне ки дар центри Конибодом дӯстон шароитҳои хуби зиндагиай. ҷое ки центр боша талабот ҳамаш ҳаст. яъне ки аз ҷумла мактаб, масҷид, бозор, садик ҳамаша дора. шароитҳои хуби зиндагӣ зангза масакина бигиренаш. ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. 270,000 сомон дар Душанбе хона. ина марамад дӯстон варианти чотка зур 3 комнатага дар умум 5 сотиқ замин дора. хонаҳо бо хишти пухта, перегородкаҳо кардагӣ. хоб заминиш калон. Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ 270 рақамҳои 1378 занг занед бигирен бача азиз. видеоро тамошо кунед, дальше сураташон бинед, маъқул боша пурсон шен. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. 180,000 сомон хона дар ноҳияи Данғара. Чорхонага 8 сотиқ замин дора, бо муомила дора дӯстон. ноҳияи Данғара, ҳавлии ҳамвор, наздикии мактаб, масҷид, хоб қариби лаби роҳи калон, яъне ки шоҳроҳи Душанбе, Кӯлоб восе. рақамҳои 27 39 метавонед дӯстон ҳозир занг занед, боз маълумоти праша бигиред. бача азиз, ҳамин хона гарани зур ғалтид. нигоҳ кунед 180 бо муомилаш қатӣ 8 сотиқа 4 хонаи даи давр замони ҳозир дӯстон хеле нархҳо ёфтан кам ай дӯстон. яъне ки редка мешава. аз мо навор кардан, аз шумо интихоб карда харидорӣ кардан дӯстон. 180,000 сомон бо савдо дорам. дӯстон навори мо тамом шид. чизе буд ҳамаша мондем. ҳамин видео маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписаться кунед. чизе дора рӯи ки ёки омада айпеш навор мекунам. савдо дар Савдо ТВ дӯстон. зинда бошед. рамат ки моро ҳар рӯза тамошо мекунед.